Ассалому алайкум дӯстон. Шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред. Дар навори имрӯза мо дар бораи ҷанги навбатии Муҳаммад ва рақиби ӯ гап мезанем. Пеш аз сарчаи видеоролик аз шумо хоҳиш мекунем ки дар канали мо обуна шудану лайка ҷихиданро фаромӯш накунед, то ки хабарҳои ММА бехабар намонед. Дар ягон ҷо ба ҳузури шита чоя дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Муҳаммад Наимов ҷанговари тоҷики рӯзи 17 декабр бояд ҷанги хича бо ҷанговари қирғиз Азизбек Сатибалдиев пешкаш мекард, баргузор намекунад. Рақиби Муҳаммад Наимов Азизбек Сатибалдиев бо сабабҳои номаълум аз ин муҳориба даст кашид. Дар ин бора саҳифаи расмии Titan FC хабар медиҳад. Ҳамчунин аллакай ба Муҳаммад Наимов рақиби навбатӣ ёфтанд ва ниҳоятан рӯзи 17 декабр Муҳаммад Наимов ҷанги хича баргузор мекунад. Расман Муҳаммад Наимов бар зидди ҷанговари амрикоӣ Деметри Миллер рӯзи 17 декабр дар Амрико. Хотиррасон мекунем ки рекорди Муҳаммад Наимов 6 ғалаба ва 2 бохт мебошад. Муҳаммад Наимов охирон маротиба ҷанги хича дар турнири Titan FC 72 бар зидди ҷанговари амрикоӣ Андре Спонс рӯзи 17 сентябр баргузор карда буд ва бо усули буғӣ кардан Андре Спонса шикаст дода буд. Ҳамакнун Муҳаммад Наимов рӯзи 17 сентябр боз бар зидди ҷанговари амрикоӣ Деметри Миллер набард мекунад. Рекорди касби рақиби ӯ Деметри Миллер 2-1 мебошад. Айни ҳол Муҳаммад Наимов ба ҷанги худ омодагии ҷиддӣ дидестай. Ба Муҳаммад Наимов омодагии хуби беосеб ғалабаи дурахшон ва асос бе ҷароҳат аз ҳашкунҷа баромадана орзумандам. Дӯстон, шумо дар бораи ҷанги навбатии Муҳаммад Наимов чӣ фикр доред? Оё Муҳаммад ғалабаро ба даст меёра ё не? Фикротонро дар комментария нависед, ман ҳамаша мехонам ва беҳтариношро лайк мемонам. Ҳозир боша ба шабакаи мо обуна шудану видеоролик да лайка туҳфа кардан ва зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён карданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза хабарҳои ҷолиб ба мо пешкаштон мекунем. Бо шумо хайрухуш намекунем, чунки ба наздикӣ во мехӯрем. Ман бо шумои паси видеои навбатӣ мешавам. То видеоролики навбатӣ, хайр. мо аз кӯҳҳои баландем, ба мо пастӣ намезебад. раҳмат ба ин бародаро ки омада маро дастгирӣ карданд. Let's go, дашти мерем мо.